Имрӯз афроде пайдо шуданд ба монанди Искандари Маданӣ, Абдузоҳири Доӣ ва ақидаи худро саҳиҳу дуруст медонанд ва ақидаи моро ботил медонанд ки нодурустай, дар ҳоле ки азизони ман ақидаи ӯ харобай, ақидаи ӯ бояд бираванд ақида бихонанд. Ту ки ақидаи дуруст дорӣ, Искандари Маданӣ ё Абдузоҳири Доӣ ё амсоли ҳамиё, шумо ки ақидаи хуб дорин ки моро менависанд ақида бихонем, мулои Тоҷикистон ақида, алҳамдулиллоҳ дар ақида устуворем, дар ақида муҳкамем. Амри маъруф шарт нест оят биёри, ҳадис биёри. Мега ҳазрати Азроил омад, ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом гуфт ки ассалому алайкум, гуфт эй Мусо, гуфт ман барои қабзи ҷони ту омадам. Чӣ омадӣ? Гуфт ман Азроилам, гуфт барои қабзи ҷони ту омадам. Мега як муш зад Азроила, чушмуш парид. Мега гуфт гӯш кун, ҳар вақти ман худам гуфтум.